баъди чанд соли интизориҳо автобус ба шаҳри Хуҷанд омад. Давоми 2 соли ҳаракати автобус мушкилоти пайдарпай низ ба миён омад. Одамон ҳамарӯза аз хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ бештар аз автобус истифода мебаранд. Шиддатнокии баланд бештар пагоҳирӯзӣ ва бегоҳӣ аст. Ҳангоми ба кор ва дарс рафтани одамон ва бегоҳ вақти бозгашт, мусофирон аз меъёри муқаррарӣ то 3 маротиба бештар ба автобус савор мешаванд. Азбаски ҷои нишаст муайян аст, мусофиронро бештар зарур аст дохили автобусҳои замонавӣ рос истанд. Танбашавии одамон дар дохили автобус боиси вайрон шудани ҳавои нақлиёти мусофиркашонӣ мегардад. ин ҳолат ба вазъи санитарию гигиении мусофирони дохили нақлиёт бетаъсир намемонад. доям тиқа ҷои буромдан ба одам пур шудан бо пушташанда одам ҳайде шишта фуромдаш қимта. Агар бисёртар мешуд, камтар ҷои холӣ мешуд. ҳозираш ба ҷудоям пур ростига. ин ҷавон донишҷӯ аст. номунасабаш Алиҷон Фаррухзода мебошад. Тавассути сомонаи ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақили Якум муроҷиат карда аз ҳолати хизматрасонии нақлиёти мусофирбар шикоят дорад. нигаронии вай бештар аз ин аст, ки автобусҳои шаҳри Хуҷанд аз рӯи вақту соат ва меъёр фаъолият намебаранд. махсусан норозигии ин истеъмолкунанда аз вазъи тозагии автобус ва муносибати дағалонаи хазиначиҳо ё худ ба қавле пулчинакҳо аст. дохили нақлиёт ба мебинем холати санитарӣ ба риоя карда намеша. бисёртар одам мегиранд. мебинем автобуса нигоҳ кунед, то агар вообще омаднаш қаин 20 дақиқа 30 дақиқа дар гаражи ва автобусҳо мебинем, ки автобуса бисёртар истодааст. акор мондагӣ менамед чӣ сабаб аст инҷо. мана аввало бинеда кун чихе мепоид ҳозир саҳар мебинед оз саҳар досед автобус тезам дост, аммо вақти часпик ва вақти бегоҳ ба автобус нест. мо маҷбур мешавем, ки аз дамашҳо истода барем. мутахассисони корхонаи нақлиёти мусофиркашонии шаҳри Хуҷанд ҳангоми соати шадид, яъне часпик, фосилаи ба роҳ баромадани автобусҳоро кӯтоҳ мекунанд. яъне автобус аз вақту соати муқаррарӣ зиёдтар ҳаракат мекунад. вале новобаста аз ин вазъият ҳамону дар дохили автобус нигаронкунанда боқӣ мондааст. дар соатҳои шадид, яъне часпик мегӯем, ҳамон вақт бисёр даруни нақлиёт, яъне автобус пур мешавад одам кади. Туре ин барои ин мо ҳаракат мекунем, ки вақтҳои шадид ба соатҳои шадид ба бисёртар ҷадвали корӣ, яъне 10 минут 15 минут нею 7 минут 8 минут кади сартием, яъне то ба қадри ҳол кардан. дигар вақт ба мисол аз 10 то 15 дақиқаям то 12 дақиқа ҳамхел раҳ мерад. лекин сабаби акун тамошавиш ҳозир мо албатта инҷанда ҷои нишаст ҳаст ва ҳам ҷои рост меистодагӣ. ҳай мумкин даруни худи автобус ҳам як схеми ҷойгиршавиш мумкин инқадар ҳам вай набошад. барои ҳамин одамҳо инқадар баъзе вай мекунанд, жалоб мекунанд, ки мо танба шудем ё нагунҷидем автобус ба гуфта. ин ҳам аз сабаби автобуси мо ҳозир камтар барои ҳамин шуда истодааст. ҳолати дохили автобус ба талаботи санитарӣ ҷавобгӯ нест. имрӯз санаи 12 март гурӯҳи кории шӯъбаи иттилоотии хабар махсус тариқи нақлиёти мусофиркашонии автобус шаҳрро давр задем. дар натиҷа ба чунин хулоса омадем, ки маданияти мусофирон дар автобус то андозаи паст шудааст. аз ин намуди нақлиёти арзони мусофиркашӣ бештар донишҷӯёну калонсолон истифода мекунанд. ҳарду ҷониб ҳам мусофирон ва ҳам ронандагону кондукторони автобусҳо аз муносибати бадӣ байни ҳамдигарӣ шикоят доранд. муносибат ба таҷҳизоти дохили автобус бисёр дағалона аст. дар шароите ки ҷаҳонро вирусҳои ваҳмангез фаро мегирад, ҳолати санитарии автобусҳои мусофирбари Хуҷанд нигаронкунанда боқӣ мондааст. вай ҳолати санитариша тоқтам некишнам автобус ба вообще машта наметунам. атрафи вокзалу ваҳо ҳар хел ваҳо мешна лӯлиполиҳо ҷудо ифлос када мешна. чанд бор бинам мастоштаги гӯид распо када мешна. парерӯз буд асомон шита омда якта маст ба ҳазур аҷӯштаги ибтур распо када шитасте бутум. ама пулчинакаш гуфтам, ки инҳо хеле одамои бор накунтон ё фроритон ягон ҷои вай ба гуфтам инҷо ҳама одам ҳеҷ каси онаш бишта натонист. ҳама хеста исм ба ҷоша илчкада шите хеле мехелакои нагиран ё мастоя тиқа бу вообще бачача ҳайми вай ҳайми ман сал вай намедонам чӣ хел вай тартиб бигифтан дар кор намедонам.
қаҳрамони гузориши мо донишҷӯ аст. Вай ҳамарӯза аз хатсайри рақами 6 истифода мекард. Мегӯяд ки хатсайри 6 бори охир моҳи августи соли 2019 фаъолият карда буд. Баъдан ҳаракаташ дар ин масир қатъ карда шуд. ин ҳолат боиси норозигӣ шуд. мо чанд маротиба ба корхонаи нақлиёти шаҳри Хуҷанд рафтем, дидим, гуфтанд ки сабабаш одам набудааст ё ин ки мисол хатсайр ба E58 мо негирказ гуфтанд. ман рӯзи шанбе ба мақомоти шаҳри Хуҷанд муроҷиат кардам, бо раиси вилояти Суғуда ҷонишинашон Анвар Яқубига муроҷиат кардам. шаҳр додан гуфтанд ки масъалаи дидӣ мебароем, албатта аммо як ҳафта шуд беҷавоб аст. мисол мо ҳаракат мекунем ки хатсайри 6 талаботаш бисёртар аст мебинем. хатсайри рақами 6 ба мебинем, мисол автобусҳое ки мисол мегардад ҳозир Хуҷанд ба 1 2 3 4 5 7 аммо 6 нест. вақте ки 85-90 автобус сар медодем, лекин ҳозир ман чӣ хеле ки дида истодем, ҳамон 67 мо нақлиёте ки ҳозир сар дода истодем, ҳамон ҳам барои вай камин мекунад, барои ҳама пӯшондани ҳама хатсайр. барои мо маҷбур шудем ки хатсайрҳое ки зараровар кор мекунанд, зараровар, мо ҳамонҳоро маҳкам кардем. яъне ҳозир чӣ хеле ки дидед хатсайри рақами 6, рақами 7 ки пештар мачи сурхба мерафт, инҳо зараровар кор мекарданд. мо маҷбур инҳоро кам кардем ва хатсайрҳои асосӣ ва дохили шаҳр ба шаҳри Хуҷанд шиддатнокии андӯҳи мусофиронро ки кам мекунад, барои ҳамин сарфа кардем. баҳси сокинон ва масъулини идораи нақлиёти мусофиркашонии шаҳри Хуҷанд муаммоест печида, аммо масъулини шӯъбаи раёсати хадамоти давлати назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти шаҳри Хуҷанд мегӯяд ки ҳамарӯза дар 5 нуқтаи асосии шаҳр барои ба танзим даровардани автобусҳо ва аз меъёр зиёд савор кардани мусофирон чора меандешанд. ҳатто мутобиқи моддаи 320 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд, вале ҳамон вазъият муташанниж боқӣ мондааст. айни вақти одамои кор омаданаш, рафтанаш, донишҷӯё мебиён мактабачо, аз ҳамин сабабаш асосӣ ҳамин ки микроавтобусам кам. И автобусам успед намекунад сороно аз самти Ғафуров мебиёд, аз ҳама самт мебиёд, ҳудуди шаҳри Хуҷанд ворид мешавад. аз ҳамин сабаб одам бисёр мешавад. ин ҳамин сабаб мо ҳамарӯза таъти кормандони шӯъба панҷшанбе универмаг истгоҳоба корбарӣ мекунем ки барои ҳамин барои ба танзим даровардан чандин бора нисбаташон протоколҳои вайронкунӣ тартиб додагӣ, барои аз миқдори муайян шуда бисёр мусофир савор накардан. ҳамарӯза корбарӣ мекунем ин масъала ки ди. худи имрӯз санаи 12 марти соли 2020 аз 100 адад автобуси оварда шуда 61 адади он ба кор баромад. 6 адад автобус барои интиқол додани хонандагони мактабҳо ва донишҷӯён ба чорабиниҳои раҳпаймоии наврӯзӣ ҷалб карда шудааст. 33 адади дигар дар худи майдони парки автобусҳо беҳаракат истодааст. аз он 16 ададаш соҳиби худро надорад, яъне ронанда нест. боқӣ мондааш дар ҳолати садамевӣ ба қавли муҳаррик ва чархҳои он таъмирталаб шудааст. хулоса автобус ҳаст, мусофир зиёд, муносибат бо атрофиён дар дохили ин нақлиёти мусофиркашонӣ дағалона ва ҳатто гоҳо бо ҷанг ба итмом мерасад. ҳолати ба амал омада ҳар нафари бинандаро ба андеша водор мекунад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов ва Нуриддин Ҳакимов барои барномаи иттилоотии хабар.